Ассалому алейкум бародарони азиз, тамоми тамошобинони канали ютуби ман. Бародарҷоно, дар киҷое ки бошен, соҳ саломат бошен, фақат ҳолатон хурсандӣ бошад. Дар бозии мо 200 рубле нархи як дона билета, 130 дона приза. Ай ҳами приза омадане бошем, 3 дона автомобил, 2 дона мотоцикл, 3 дона дигар хеле плоскика телевизор. 270 дона билет мондаги бародарҷоно, ҳамин рӯз тамош кунем, пага бозира бигзаронем. Я дастгирӣ дигар мекунем бародарҷоно, билет ҳамеша стопш кунем, пага бозира бигзаронем, пага дигар мошиноро бигирем бирем. Бозии рақами 18 бародарҷон 200 рубл да ягон проблема ҳал намешавад, не ки ман шумода мошин калича месупорам. Иншолло я дастгирӣ мекунем бародарҷоно, охири видеоро мошиноро тамошо кунем. Мотоциклои иранский 2023 пачка дорем 2 дона, 3 дона мошин Opel Astra G, 2 дона дигаш Opel Duty, ҳам газин, ҳам бензин, ҳам газ, ҳардаш задагия бародарҷоно. Фақат оформ мекунӣ, мешиқ мегардем. Зинда бошед. Салом алейкум подписчикои Акай Турдимрод Кавракович. Мана инамин мошина инамин бародар бурид, ай бози 17. Ай бози 17 инамин бародар мошина зад, ай хиди шаҳри Ваҳдат, ай қишлоқи Камонгарон. Амин бародар Акай бозор чи? Бозори Қосимзода. Хай худо насибш кина, дар рӯзои беҳтарин, дар рӯзои нағз ҳай карда гарда, мисол савор шуда гарда. Ин ака ами кадом билету мисол ҳам билетуна нишон тием бар подписчико бинан. 629 монбурида гамира. О, ба аму билет нишон тием 629, ҳами билет бирид. Ҳози ман нишон, ҳози ман аввал билета нишон метиям. Баъд чекшам нишон метием. Ина нигоҳ кунед бародаро 629. Ина 629. Ина бозор Қосим. Ина номерои чиш, телефонш. Ина ҳамаш ака дидин 629. Тофтеста ака? Тамом. Ана ки ҳози чекша нишон метием ака, чеки ки пул гузаронда буд. Намея? Ина ака чеки пул гузарондагишам ҳаста. Ина бародаро бинед, ина подписчико бинед, ҳама каса. Иҷо ягон ҷои фиреб нест, ягон ҷои дурӯғ нест. ин ҳақиқатан ай ин бародар ҳалол шава, хай меҳнат карда бирида. Иншолло шумо мебирен, шумо мисол ба ин рӯзои некам мерасен, роҳ афтода нашавен. Кадом билети зад, кадомиш ки назад, иншолло мебирен, бо дафъаи оянда мебирен. Ина ай бозии 17 ин бародар мошина ғолиб кард, гирифт. Ина марҳамат акай бозор чӣ гуфтани дорад дар ҳақ мисол дар ҳамин подписчико? ҳамин бародаро гуфтанд ки бозии Акай Турдимрод бозии честни ай, мақсад реала бозӣ мекунад, бачаҳо бозӣ кунанд, дилшикаста нашаванд, хай ба навбат ай. Мурам чанд панҷум шашум бора бозӣ мекунем. Ҳамо чанд дафъа пули биридему, мисол мошина будем, бори аввал мошина ҳастим мо кадаги. Иншолло осио ба навбат ҳам меган. Имрӯз мо гирифтем, мисол дафъи дига бо вайо ай. ҳам бозӣ кунанд, бозиш бозӣ хуб ай, реална бозӣ мекунад. Шумо ҳам бозӣ розиен? Мо розием, ҳам бародар розием. Ҳамин Акай Турдимрод бозиен? Бозии хуба баровардаги, мисол ягон ҷои фанд фиребуш нест. Дуруст. Хай насиб кина ака. Хай мақсад ҳамин. Ина мо рӯзи шумо да ҳуҷҷатошро месупорем, ҳуҷҷатош ба номи шумо ай. Ина ҳама ҳуҷҷатош ба номи шумо ай, тайёр кардаги. Ина ҳамаш тайёр ай. Марҳамат ҳуҷҷатошро гирем. Ина калидаш ҳам метием ҳозир. Иншолло ки ина калиди мошин насиб кина ака. Саломат бошед, дар рӯзои нағз истифода баред. Салом алейкум. Ина ака ҳам подписчикои ҳамин Акай Турдимрод ай. ина айгиҷои пайдо шид, ям бародар чамболо бозӣ кадагай, ям буридагай ғолиб кадагай. Иншолло ина марҳамат бо ҳамиам гап занед. Нохост дуромад. Ина мо файродам накардем. Акам нохост дуромад. Марҳамат гап занед. Хай насибу тақдир. Иншолло бурд мекунед, мошинам бурд мекунед. Саломат бошен, роҳ афтода нашавен. Худо насиб кунад ҳамин хеле мошини шумо дар. Салом алейкум бародарои азиз, хуш омадем ба канали Турдибой Кавракович. Бародарои азиз, ина бозии 17 мақсад да Opel монда буд, да Opel Sedan. Ҳамро мақсад ои супордасем, бахшиш ки ба фикрам ки камтар дер биромад видеош. Ина ин бародар, салом алейкум. Ин бародарам бурд кадагай. Мошин мақсад ки бурд кадагай, ба чанд билет мақсади мошина бурд кадагай? Ҷиянам биридагай, ба 2 билет биридагай. Ба 2 билет. Мошин мақсад кадом ноҳияда биридагай, кадом ноҳия? Ноҳияи Данғарада биридагай. Ноҳияи Данғарада? Мошин. Ноҳияи Данғара хеле пратара гуфта метавонед, мақсад ҷамоат қишлоқи шама. Мошин ноҳияи Данғара деҳаи Остона да биридагай. Деҳаи Остона да ҳамон қишлоқ дар мақсад биридагай, на?
چقدر ساسیانی ماشین که سازه؟ ساسیانش واقعا سازی بده توپچه گری نه مقصد لبوی کس بلیت خریداری کنه که چقدر مقصد توصیه میتی که مقصد چقدر بازی کنه نکنه مقصد چیزی بازی کنه چیزی میده جام برید کارو چه میره ناتوری همین بازی توردی مراد که کاورگیش چوت که بده مقصد بلیت خریداری کنین مقصد در نصیبش بده یا ده تبلت خریده یا جان زد اینوازی خیلی آوردیمش پیشترک و نه کامera که ایستن سازی بده مقصد یکم کمودی نداره های کدیم دیدیم شد اینا برادرای عزیز ماشین مقصد اینا داور نیست کداگی همی اکدا اینا داور نیست تو شای اینا اگر بتوای نمیشویده داور نیست کداگی بنامی همی اکام اینا تخ پاسپورت داکومنتاش سالانه هست پونی خود اینا ماشین اکا مقصد میسپریم اوشت شوا مقصد روزای نغز اکا های کنی ماشینا برادرای عزیز مقصد یگان گفتنی داری نشد همین بازی اکای توردی مراد نشد بازی توردی مراد اکای توردی مراد خیلی میشناسم اکا زنده و سربلند باشی در غریبی خداوند هم ای غریب بچه‌ها را نگهبان باشه و مقصد بدیل پر مثلا بلیت خریداری کنین میزنین ان شاء الله مقصد بلیت گرم گرفته هم گیرین یگان ماشین یگان مرسدس میزنین ده خیلی در نصیب جانی ما بوده این زد و شک جان شوا خیلی نوبت نصیب شد او نوبت با یگان تا دیگه دم شوا مقصد میزنه ان شاء الله اگر چکنه بازی کنه گام نیست برادرای عزیز پناهتون با خدا مقصد رو افتاده نباشین بازی کدام میگیرم خیلی ماشینای اوپل سیدان ماشینای خیلی دهقان است که گرفتن میگیرین